Президенти Федератсияи футболи Осиёи Марказӣ Шайх Салмон бин Иброҳим бо сафари корӣ ба шаҳри Душанбе ташриф овард. Дар дӯраи ин сафар роҳбари футболи Қораи Осиё бо президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ мулоқот анҷом дод. Шайх Салмон бин Иброҳим аз рушду инкишофи футбол дар Тоҷикистон ва Осиёи Марказӣ изҳори қаноатмандӣ кард. Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ Рустами Эмомалӣ санаи 20 сентябр бо президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа мулоқоти судманд анҷом дод. Зимни вохӯрии тарафайн дурнамои ҳамкориҳои судманди дуҷониба аз ҷумла ҳолати кунунӣ ва ояндаи рушди футбол дар Тоҷикистон ва Осиёи Марказиро ба таври муфассал баррасӣ намуданд. роҳбари Конфедератсияи футболи Осиё ба натиҷаҳои мусбии оғоз кардани марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022-ро ба мунтахаби Тоҷикистон табрик намуд. ёдовар мешавем ки тими миллии футболи Тоҷикистон дар ду бозии аввали марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 бар тимҳои миллии футболи Қирғизистон ва Муғулистон ғалаба кард. акнун ки қароргоҳи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дар Душанбест барои такон бахшидани футбол дар минтақа ба дӯши шумо боз масъулияти бештар зам шуд. ман бовар дорам ки таҳти роҳбарии Рустами Эмомалӣ сату сифати футбол дар Осиёи Марказӣ рушд меёбад. иброз дошт президенти Конфедератсияи футболи Осиё дар ҷараёни суҳбати дуҷониба. Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар навбати худ ташрифи президенти Конфедератсияи футболи Осиёро натиҷаи ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва натиҷабахши Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ бо Конфедератсияи футболи Осиё маънидод намуд. дар фарҷоми суҳбат роҳбари Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа ба мунтахаби наврасони то 17-солаи тоҷик ки дар чемпионати ҷаҳон дар Бразилия иштирок мекунанд муваффақият ва бурдбориҳоро таманнун намуд.